Салом алейкум, ма Парвиз, ай Проспект Парк сар кардем. Имрӯз бачаҳо пикник файрод кардагиянд. Ман хеле шуд видео намонда будам, бо ма обратно пайдо шудам. Ина буд дарди сер дигар. Рафтем саволи асосӣ ҳамин группа ҳама ҷо навистум грин карта $50,000. Охири видеода мегум барои чӣ нама $50,000 навистагим. Худо намози мебинен. То охири видеода гап мезанам чизи ҷо белка че дид тарсид. Амирӯз пикник кардем бачаҳо. Ҳамун як борам пикникшона съёмка мекунам, как всегда. И бо шумо да коротко дар бораи грин карта гап мезанам. Ҳама ҷо дози ажиотажа, ҳама грин карта пур кардистанд. Ҳама мехоҳанд Америка биёянд, лекин дар асос бисёриҳо намедонанд ки ҳамин грин карта чия. Оё шумо метавонед омадан ҳаминҷа то зиндагӣ кардан? Шумо да ҳамин чиз туғри мебиёя, намебиёя? Як бута якта ман шумо дози мефаҳмонам преимущества, плюсои грин карта. Ҳамин чия ҳамин худаш грин карта ки баъд чӣ метия шумо да қафоя диден ҷои пикник мона Проспект Парк. Агар интернета занед мепартомтона адресо як ҷода биёин оилавӣ ҳаминҷа ҷои зурай. که دلدار رسیده است بیای که گلزار دمیده است بیای که دلدار رسیده است. И ПМЖ одамое ки Россиядан, одамое ки Германиядан, Кореядан дигар ҷо ПМЖ гуфтагиш че постоянное место жительства. То есть Америка шумо да постоянное место жительства метия. Лекин ҳеҷ вақт ҳавитон наброре ки Америка грин карта буриде шумо да кор кард таъмин мекуна, пул метиятона. И ҳамаш дуруға, ҳеҷ чизо наметия. Просто шумо да преимущество метия. Мактаба бе пул метоне хондан англисӣ. Агар якта мактаба тамом карден, уже дуюм мактабда 25% пулша метен, дигар пулша ба пул айксе хутон метен, 25% шумо метен, дигарша давлат меспора. То есть ҳамқа чиз дора. Баъд главное, ҳама главное преимущество грин карта да чия ки шумо мебиёед инҷа кор мекунед, метонен броен равен Америка, любое время метонед парен равен Тоҷикистон, ягон шаҳри дигар, барои как турист метонен любой ҷо парида равен, лекин зиёда 6 моҳ шумо уже наметонен беруни Америка истодан. Ҳавайда камтар вақти ай бромадантонам хушрӯ изучат кунен правилои грин картара ки баъзе вақт ино метонанд грин картара ай пишти ҳамун ки шумо 6 моҳ набуден Америкада метонанд просто гиранд маҳкам кунанд, заблокироват кунану дисквалифицироват кунанд. Ҳамун ҳисоб шумо бояд ягон причинатона нишон тиҳен, причинаи ай Америка берун шудантона. Масалан мактаб рафиста бошен, ай мактаб бояд справка биёрен ки шумо ҳам мактаб да мехонед. Масалан Хитой да хондаиста бошен, ай Хитой справка мебирен ай мактаб. Иммигратсиони да метиҳен ки шумо мактаб хондистен, баъд ҳамун разрешение метиҳа шумо да ай 6 моҳ зиёд истодан. Ё ки кор кардиста бошен беруни ай ватан, метонен ай корхонатон справка биёрен, дабро метиҳа шумо да иммигратсиони. Баъд ба ҳамун дар асоси ҳам дабро метонен ай Америка берун бестен 6 моҳ. А дигар случода шумо ай 6 моҳ зиёд ҳақ надорен баромадан. Дуюмш, баъд ай 10 соли коритон дар давлати корхонаи давлатӣ шумо метонен баъд уже подават кунен барои пенсионнишона формоша пур мекунен метен.
баъд уже ҳисоби мақсад пенсиятонам уже начислият шидан мегирам баъд 10 сол. Баъд 5 сол метавонед уже ба фикрам паспорти американский датен. Дуюм преимуществои дигарш и эконом денег, пул эконом мекунед. Грин карта шумода аз машмо туи кабоба нишонтум, туи кабоб монамина пушта пухтеста. Диден аҳамият ҷа бародаро бо чах карда шиштем. Так что дуюм преимуществои асосии грин карта и пул эконом мекунед. Хеле бисёр пул эконом мекунед. Масалан одамое ки турист омадагиян, ранги ма масалан ҳам мактаб хондастан, студентан, ана ҳамон бачаҳо ҳар сол бояд сроки истечения документотонда бояд шумо пул расход кунед. Одамои грин карта дорда ҳамин чиз нест. Шумо эконом мекунед. То есть ҳамун расходое ки шумо адвокатда мекунед, документотона даводаво мекунед, ҳамаш эконом меша. Социальный номер метия шумода, а ҳисоби ҳамун социальный номер шумо ҳама чиётон арзон меша. Кредит мерен мекушоед хутонда, банкам дар ҳамон асос шумода доверият мекунад. Масалан одаме ки надора ҳамин грин картая, банк рафтанашда бисёр вақт отказ мекунанд. 80% отказ мегира. Бисёриёда баъд чанд рӯз, баъд чанд соли истифода бурдани банкивски картои ба Америка баъд шумода кредит метия. Чихеле ки гуфтум бисёр мардуми мода ҳами грин картара пулуш бисёр фикри хаёл, бисёр одамои хаёл жуда ки бача мо грин карта буридем, чӣ расход дорем, чӣ хеле меша ҳамин чизо бисёри вақт моя бисёр зиқ мекуна. Одамое ки ай граница берунан фақат фикру хаёлшон масалан ҳамин грин карта мебинам чанд сум расход мекунам Америкада, чӣ хел расход меша, чӣ меша. А одамое ки дуруни Америкадан ва ё наоборот фикршон дар дига чия. Масалан ина мая фикрам фақат кайма грин карта гирам як парум Тоҷикистон равум биём, лекин мардуме ки берун ай Тоҷикистон фақат фикру хаёлшонда ки чӣ хел мебиём Америкаю, чанд сум расход мекунам, чӣ хел чанд қа пулум расход меша. Hello, say hi. Иам як бародармона писарчашон. Ҳавайда ман мегум ку ҳамин сета чизи важне дорам грин карта. Якумуш ҳамин как бы ПМЖ, постоянное место жительства. Дуюмуш то, что шумо метавонед парвоз кунед рафта омаданаш. Сеюмуш и ҳамон скидкое ки шумо дар банк метиҳад, скидкое ки шумо дар мактаб метиҳад. То есть пулаки денежном выражении ҳамин шумо дар ҳамин скидкоя метиҳад. Се чизи важне ки мо дар имина дахл дорад. Дигар не армияш, вайда меброи пенсия и вай чизош ҳамаш мо ман надидам. Мумкин аст 100 каси мо як кас мо пенсиямона фикр кунем. Лекин иам 10 сол барои давлати Америкада масалан государственные органошда бояд кор куни 10 сол баъд вай ки ака одаме ки англисия медона вай ойликшам дига хеле чишам дигар меша и фикршам даже фикри мақсад пенсияшам намекуна. Ҳамақа чиз дора. Баъд ана ку фарқияти байни паспорти американскиу паспорти грин карта мегӯям да разницаи американский паспорту грин карта да чия. Грин карта чихе гуфтум ку 6 моҳ шумо бояд беруни Америка бошен, агар бояд ягон справка тен доказат кардан дар кура қимтара 6 моҳ зиёд мумкин нест. Паспорти американский шумо медонед любое время не срок доре, не сроки бромад, не сроки дромад. Баъд ай тарафи пулаки агар гирен агар паспорти американский именно скидкаву дига шкати ягон фарқият надорад грин карта. Единственно грин карта 10 соли метиҳад. Ҳамин течени 10 сол шумо бояд грин картатона обновление кунед. Баъд ҳамин законои ҳар дафъа законои нави бировардагишон кати зиқ мешаванд. ҳамақа чиз зиқӣ. То есть о ҳозир мебурояд ягон гап меша мора сир мекунанд, о ягон чи меша сир мекунанд, ё ягон нарушение мекунед. Хай мегӯянд ку ҳеҷ каози вай нест, сохранён нест, хича сохранӣ кардаги нест. Нашуд ҳамин чизо ки ҳеҷ ка намедонад пага чӣ кор меша. Вақти паспорти американский доред ҳеҷ ка шумо ҳаққи масалан депорт кардан надоред. Агар нарушение слишком сахт накунед, агар суду судбозӣ нашава беруни Америка шумо ҳеҷ ка ҳақ надоред иҷа депорт кардан. Лекин одамое ки грин карта доранд, налогшона наметиҳанд, ниша наметиҳанд, ҳамон моменда вақте ки масалан пули налога натӣ, пули вайта натӣ, одами паспортдора штраф мекунанд, суд мекунанд. Одами грин карта дора метавонанд грин карташа нол кунанд, мақсад депортш кунанд. ҳамақа фарқият дора. Дигар ягон разницаш нест. Хай рафта президент шонда голосовать мекардиянд. Хай майли охи. Браванд голосовать кунанд.
Так, дигар фарқияти грин карта ва одамое ки студентанд. Ина ман масалан ман омадум ҳама документома кадагиум, хондагиум, фирмак шудум, кор мақсад фирмам кор кадиса ҳамаш законе. Мая бисёри вақт фарқияти ма ай грин карта соҳиби грин картадор фақат як чизай Тоҷикистон рафта наметавонам беруни Америка биром. Ҳамқа фарқият дорад. Дигар ҳамун привилегияе ки грин картадор дора маям дорум. Ҳамун кредитни история ки грин картадор дора маям дорум. Ҳама чиём ҳаст. Единствено ки ман масалан кор кардан наметавонам. Фирмам кор мекунад, ки ман худам кор кардан наметавонам. Оянда видеомда ман насиб боша ози камтар ажиотажи грин карта катиёз бандум. Баъдаи 5 ноябр ман уже видео мемонам. Ютубумда дуроен подписатсия кунед, раҳмати калон. Фейсбукам ҳаст, ҳамаҷодам бинед. Оянда видеомда нишон метиҳам ки ҳамин одамое ки мебиёянд бе грин карта чӣ хел бояд легализаватсия кунанд, ҳамин Америкада мақсад нелегал нашаванд. Роҳуша нишон метиҳам. Оста ҳар як видеода насиб тақдир дада. Ҳама видеомда якта нишон метиҳам. Анаку мерем главни вопроси $50,000 ки ман навистум то ҳамаҷода ку $50,000 чия саволо бисёр шуда $50,000 метиҳем грин карта мегирем. Ман чида $50,000 навистум. Одамое ки ҳамин грин картара мечтат мекунанд. Ман масалан ман розиам $50,000 қариб расход кунам ҳамин грин картама гирам. Барое ки ман дирини Америкадаам. ҳам корш зурай, ҳам пулуш зурай, фоидаашам нағзай, ман метавонам позволит кардан мақсад тичен 1 сол 2 солда $50,000 расход кунам, гирам ҳамин чиза. Лекин одамое ки ай ватан берунанд, барои ҳар хел роҳо кати омаданиянд. Барои чи ман $50,000 кати грин карта сравнит кардистам, барои чи именно $50,000, барои ки $50,000 бародаро, ина одамое ки ай Мексика мебиёянд, пули ҳамқа пул расход мекунанд. То Мексика мебиёянд, қариб 20-25,000 расход мекунанд оилавӣ. Оё мегзаранд ё ки не? Риск, саволи вопроси калон анамияй. Одамое ки мебиёянд ҷа зан мегиранд, документ мекунанд, ваям қонуну қоидааш аз 3 сол пас метавонӣ, мақсад дар баъдаи Америка дар 3 сол будагит баъд метавонӣ уже зак западават кунӣ. 3 сол вақт мегира, уқа документ, уқа чиз, ҳама ҳамин расходотон зиёдаи $50,000 мешавад. Так что одамое ки грин карта мебирен ку, шумо да ҳисоб ки як аз ин хиёмат гӯе бародар мата $50,000. Фаҳмидистен? Одамо солош кати фикр мекунанд ки гирем ҳамин грин карта биёем, барои $50,000 и барои грин карта ку $50,000 ҳеч яйда. Ҳисоб ку ки $50,000 зиёд туда просто омад выигрышни лотареята. Гуфти лотареяра биридиву $50,000 гирифтӣ. Мексика кати ҳам мебиём, ҳамқа расход мекунӣ. Ина ман студентум, маям қариб ки ҳамқа пул расход кардам. Университетда сум метиҳам. Ина бо процесс ма сар кардам, уҷа уже ҳисоб кунӣ, ман зиёдаи $50,000 расход кардам барои документома кадан. Чизи арзон нест, чизи осон нест. Америкада ҳама чи қине. Барои ҳамин грин карта бирдаги одамода як шанси калонай омадан дар кор. Акма бародарое ки уҷурое ки Россияда именно дахл дорад, ман бисёрш кади гап мезанам. Азобошона дидагиам, худ ман будум чанд бор дар Россия. Медонам азобошона у баъдам як худаш фикри хаёле ки оз ман хона мебирам, мара ягон политсейский медора иммигратсиони ғам мета. Ҳамун чиво стоит айда. Авай да ҳамин Америка омадан ҳамин бародари муҳоҷир да ҳамин насиб гардонам, атон биёину. Ҳамин ош шумо да ҳамин мезеба ҳаминҷа омадан ҳаминҷа кор кардам, барои ки азоб иҷа азоба, корш азоба, лекин чени кори азобтон пул мегирен. Ҳама мақсад одамое ки фирма дорен, компания дорен, аммо ҳамин Тоҷикистон да шиштаген $2,000, $2,500, $3,000 кор мекунен. Як моҳда шарт нест иҷа омадан. Мумкин хай грин карта бирем биёен, пул дошта бошем, вложит кунен, бизнес кушоен, гап нест, лекин агар англисӣ надошта бошем, камака қиинтаракай. Агар пул боша биёен, ҷа марҳамат, ҷа полияшон кушодаги, любой хел кор мекунен мешавад. Лекин фирмаро фурӯхта, хонаро фурӯхта иҷа омада, як бора шумо да ҳеч як моҳда $10,000, $20,000 наметиҳад. Тим боле агар англисия надонен, камака газоб мекашен. Авай да хушрӯ фикр кунен. Лекин ҳаминҷа гуфтаистам ку одамое ки Россияда кор мекунанд, за границада кор мекунанд, муҳоҷиратда, вай одамо да ҳаминҷа зурай, ҷа мебиён ҷа свободнитарай, ягон кас шуморо ғам наметиҳад, ягон ҷуда милиса ғам наметиҳад. Авай да биёен ҳаминҷа иншоалло мо бошем, зинда бошем, агар дастгирӣ мекунем тона, ку ман устак шуморо нишон метиҳам бародарои ташкилӣ кардагишона. Омаден агар бо ҳам хе мешинем худмон отдельно. Кино басано ҳамашон ай бачаҳои Самарқанду ай Бухороанд. Наминҷа бародаро ош кабоб монам уже туй кабоб монам уже қариб тайёр шид.
не бо пора удав шинохта буден ош пухта буд ки нами акай фарухай куҷо наравам дегу тавоқш катиш мебиам я данг на оша мепазем эзум гирифтем хай эзумошона мефурӯшанд аксам хеле гапо бардоро дарамони худо боше ҳама каса обод боше марҳамат ҳаматон да хуш омаден америка омаден агар даромон кушодаги ягон савол боша ҳатман ҷавоб метимтона ҳаракат кардесам лекин айдаст меомадагида ҳама шиносода ношиносода омада салом алейкум дарамони худо боше ҳаматона да америка зад кардесам Zitangira hira biyae ki gulzar damidast biyae ke diledar rasida yar burida ki az yar burida biyae ki gulzar damida biyae ke diledar